салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дарвозаи корбонем мулевои дарвоза рост меед то ахирша меед намҷа дукона ин дигар раҳ маҳкам мешава ин хеле баракия ҳамаш че нафар рост ки омадем маҳкам мешава ин бача карида бошед ин бача бисёр бачаи хуба чизои хуб дора баъд дизайниш зура хушрӯ мемонад чизора амира касе ёд додагия ки чизоша хушрӯ монда метавона агар ҳамин чизо баъзеш дар дигар ҷо ҳастана одамо хушрӯ монда наметавонад дар порядка қатъӣ монда наметавонад боз сар мекунем ай ами паплино чӣ ном дора ака габза сесанго дубайский паплин сесанга нарх плюс минус чанд то 100 сомон инами чизое ки ози экран шумо мебинед ин ё чандам плюс минус намира мисол габза дорам акаҷон салом алейкум мардум салом инаё ҳастан акаҷон 160 сомон дора 280 сомон дора 200 сомон дора ҳама номдаш ҳастад масалан намиш чанд сомон инами 280 сомон 280 сомон бо ҳамин арзонош ҳам дорем мисол мардум фикр мекане ки бо арзонош ҳам сангош беҳад нав задаган тамошо кунед глои намика ҳама нав дромадагия бо одаме ки ба дукон ҳам бо скидка карда мешавад иншаллоҳ касе ки подписчики канали Libos TV ачи водам ҳаста скидка бале ҳаста ҳам бием ба канали шумо биан муроҷиат кард бо иншаллоҳ скидка карда мешавад ба подписчикои шумо марҳамат бибинед сангошон се сангаи нав материало глои нав ҳамашон қоидаи нарх 280 сомон марҳамат каси харидорай ҳамиҷа меоя муроҷиат мекуна и кас беҳад ҳами вухусӣ бора қабул кардан зура баъд и гло ҳар кадомаш нестай ина марҳамат бинед ки атласи ранги атласи тоза мегӯям атласи тоза ин набуд инами борои навинка инами борои полни навинка ина мисол наи гл бо вообще нест инаи гло инаи майда гл инаи глои калонтараш ана ҷози ме бо и тараф инаи гло вообще нестанд бузурга нарх 280 сомон бо касе ки подписчики канали Libos TV меоя муроҷиат мекунад обязательно арзонтар карда метавонад ҳамё ҳамаш намчисе ки дидесем ҳама ҳамё 280 сомон ака и ам дубайский ая неш бале ака инашон дубайский даст ина марҳамат ки глои наминка бо гап мезани як шумо бо дарша гап зани ҳама шама гап зани борои наминка нишон тен акаҷон ина бо наминкот кадоман наминка ина ҳама ҳамё наминка нишон ҳамаш наминка бале ҳама дубайский бори нав дурмалис бори наминка акаҷон ними чизе ки шумо дидестен тоза материали тозаи дубаян наршон 280 сомон ҳайра айдуртарам бигирем мешава якҷа камтарак ториктарай ҳами сума ҷамъ кардестай фақат ҳами свеча соз намекунад тамом този дизайниш зурай тарзи мондани борош аҷоиботай якамай ҳами бузургай беҳтаринай фақат ҳами света эконом мекунад света соз намекунад фақат сум ҷамъ кардестай ки ояндаш зурай борои наминкара бо айҷанишотем бо ай заминишотем ина марҳамат дар замин ҳама борои наминка ина мео дастафка ҳам дорем бале дастафка ҳастай мо дастафка дорем номерои телефон ҳами тарда мемонам метавонем ки шумо муроҷиат ки мо ба тамоми шаҳрҳои Россия бивши ССР Ӯзбекистон Қирғизистон Қазоқистон ҳама ҷо дастафка ҳаст инаи тигрои навинка ду рӯз пеш омадаги 2 рӯз пеш бале ин хеле нест бузургам ана ира сангша бо дига хезадаги ба фикрам бе вардор камтар нақша бугу ака бес такдак бибинан камтар бес ина плюс минусшон аҷоиботай баъд сангошон беҳад ҷав задаги жилет таги нестан сангда нархшон чанда ира 350 сомон як тигр 350 сомон ана кадоме ки зур боша амира меха ана чӣ ном дора бамбука чанда и вақт пушидан ама 350 и пусти мора мори кобра аҳа гап нест зинда боши ина мори кобра агар шумо хариданишен ҳамиҷа намеин ҳами дукон агар омада наметавонед инаи бамбук буда материалаш нархш чанда 350 сомон мулоим буда бамбукш вақт пушидан ина зебра нишон кун биёрин хто нишон медиҳед ман зебра ки ман ина зебра ина марҳамат зебра будааст
новинкаи зебра. Десанша надоре? Ина Муҳаммад бинед не зебраро харидем. Анаҷа пусти мори ки ёз нишон дод ина мияд. Ина кобра кадоме ки хеле гизала ҳай нера мехарам. Бу кадоме ки хиштоманша наз мебина бу ба хиштоманша мехарам. Ина Муҳаммад бинед. Барои падарка ида марҳамат. ҳама ҳамин чизо ҳаст пака каси харидание заказ кардание марҳамат шумо пешакӣ гап занед боқи сарбаланда убод бошен каси каналда обуна нест обуна шава касе ки обуна шудаги як лайк мемонен боқи сарбаланда убод бошен худоҳофиз хай бародар ина шинохтия намера ана бачаи ами бачаи нав